Ана давами хабар бисёр блогерам ҳаста яка мука кадан дастошам нарушник заданам халис доша партуфтага ҳамҷа хичон байни хичон гап мезананд ки ранги ки мисолан тонисти намхали паставид кади намхали гапошам наисондагӣ буд. салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Рӯзҳои ҷомаъ мувофиқи графикаи канал рубрикаи хайрия. ва дӯстон, пеш аз ба моро сар кардан мехостум хотиррасон кунам ки чӣ хеле ки шумо медонед, ман тавсия медонам ба шумо барои зиёрати хонаи худо ширкати ҳаҷ центра. Ассалому алейкум. Аз канали Эсим Шарипов ба ҳаҷи умра омадам. Дар ин ҷо ҳеҷ хел фиребу найранг нест. ина шароитош ҳамаи сахт боест. ҳамин қадар мо одамои пирё ҳамаят дар шароити наз нигоҳ доштам. Мана гастиниса меҳмонхонаҳош ина наздик. ва албатта марҳамат, шумо ҳам метавонед ки истифода кунед. рақамошон дар болои экрани шумо. марҳамат, гӯш мекунед. Ва пешаки ман мехостум як дархост, як чиз дигара кӯтоҳ дар ҳаминҷа фаҳмонам. ҳар як одаме ки муроҷиат мекунад, чи дар барномаи хайрия ё ин ки чи дар барномаи ҳаёти муҳоҷира, суҳбати мо, барномаи мо чӣ гуна мегзарад. чӣ хеле ки шумо дидестед, ман он шахсда занг мезанам тавассути видеовизов, бош суҳбат мекунем ва ин суҳбат сабт мешавад, барнома дар ҳамин асос карда мешавад. гапа барои чӣ гуфтаистам ки бисёр одамо вақте ки занг мезанӣ, баъд бо як соат мефаҳмонӣ ки барномаи мо чӣ хеле мегзарад. аз ҳамин хотир ман шумо магарем ки ҳамин ягон касе ки пурса бо ҳамин записа роӣ кунам, шутобе ки бифаҳманд. Uzmax استثماری تورسیا оригинал қадди шуморо аз 3 то 12 сантиметр баланд мекунад. ҳамчунин метавонад дохунҳои шуморо бақувват кунад, данонҳои шуморо бақувват кунад ва ҳамчунин устухонҳои шуморо пурқувват кунад. спрей депилятсия барои нобуд кардани мӯйҳои нолозим бе истифода бурдани ягон теғ ва равғани мурча бошад, барои ҳамешагии решаи мӯйҳои нолозимро қоқ мекунад. агар мехоҳед шумо заказ кунед, дар ватсаби мо нависед. хуб, гӯш мекунем. апа сухан ба шумо. сабаби муроҷиати шумо дар мо чист ва чӣ мушкилӣ доред? чӣ хел мо метавонем дар шумо кӯмак кунем? сабаби муроҷиати ман барои шумо ака ки ҳамин шавҳарам турма шудагия дар уҷа дар Краснодар. аввайра маҳкам кардагиан, як судуш гузашта пули адвоката додагӣ нестем ки дуюм судушда шашум да мондагиан, шашуми октябрда намедонем ки ӯ судия адвокат мебурояд ё ки намебурояд. ҳамин шавҳари ман як бачая, мақсад ки ҳеч ка надорад, як падари пир дорад. аввайра барои шумо ман биромадам ки ёрдам кунем. шашуми октябр яъне ки рӯз видеои мо рӯзи ҷумъа мебурояд, 27 мебурояд. вақт дорем иншоалло мешавад. шашуми октябр агар аввал як судуш биромад, бояд 150,000 русӣ медоданд. рости гап надодем, ҳоли 40 таҷам шудага аками мо дар уҷа будем, амхали шуд чи мояд ба мо ҳам қишлоқҳошон ман оташу духтарам будем дар уҷа, амхали шуд, пул партофтан, рости гап моя билет гирифтан, роӣ кардам ай Краснодар ба Тоҷикистон роӣ кардам. чӣ асосан мушкили асосӣ дар чи, яъне ки чӣ кор кардан кор, оё ба адвокат кор ҳал мешавад ё ин ки намешавад? ва саволи дигар ин ки чанд сум лозим аст барои кори адвокат? барои кори адвокат акаҷон ҳозир 150 та барои пешакӣ як судуш гузашт ки мо пули вайра додагӣ нестем. яъне қарз дорем. дуюм судушта гуфтагия ки 120 чанди дига гуфтагия метен, ман дуюм судушта мебурорам гуфтагия. аки ман аниқша намедонам ки ҳавай оё ки мебурора ё ки намебурора, гуфтагия ки дуюм судушта мебурорам. шавҳари ман аз занаки уруса мисол задагия задаг ва айторуш ҷалбат кард. дар умум расходи моли 270,000. хоб 270,000. так гуноҳаш ба не намедонам. як одам аз задагӣ ак намедонам чӣ мешавад ки мақсад ай 3 сол то 7 сола гуфтган ва ягон вай наёфтган. чӣ ха мегам результати мақсад ки задагии халид сӯз ягон чӣ ёфтагӣ нестан, доказательства карда натонистестиан шуд. барам қа адвокатш гуфт ки ай 3 то 7 сол як хел одамера ки пани осторожност киштагии ура метиҳан. чӣ хел аз 3 то 7 сол амин барои задагӣ ак мега ки ҳомиладор буд, зад мегаю бана ки иша задагӣ буд, амин пеши чашмаш хали сиёҳ шудагӣ буд. баъд вай када ду кас задагӣ вай дад не як кас задагӣ, як кас иша гуфтен ку як одам кадом шад дар вақти гап занӣ гуфтен ки иша задагӣ ай тайчмаш
همیشه که این بغض بودگیه میگه که در وقت حاملگی من از زدگی میگه با وقتی که بعدی تعلق کردم یا با آدم بعدی بود تعلق کردن زدگی است ها اکم خیلی میگه یگام دکزات و یگام چی نداره مقصد دکزات کردن نتونسته است همون دختر این همه قواعدش تیار شد روزی 15 اوگوست یا سودش بود گذشت یگام دکزات تا که نیفتن با دویم سوچه ای همین اوگوست تا ماه فوریه کدام وقتی که شب گفتن با ماهی نمی اکتبر ده مونده ششم اکتبر ده اوجه سود دیگه شم موندگی دویم سوچه گوین موندگی وای او چی رابطه داشتن او زنک کی میشه در شوهر شما او زنکا گرفتگی بود زنش گویم ای شوهر من دختر تولد کردگی بود شوی من دوای گفتی که پاکی خریدگی بود کلی است که نمی برای کودک دیوان چنم خالی چیزو خریدگی بود همه کار کردگی بود گپاشون کی گرفت مقصد که هم خالی زدک شد و هم خالی شد بعد اینجا در گپ هست که استاتیا وای نباید چون نه چندان دشوار باشه از چی خاطری که هست در استاتیا مناقشه بین اویلوی البته که ها با جوابگاری کشته میشه و نوعی مثال چه اگر که مثال اگر بیگانه می بودن زندگی نمیکردن مثال یک بیگانه را میخی کار میشید و دیگه خی استاتیا داشت دیگه خی پیش بینی میشید وقتی که در داخل اویله میشه و دیگه خی باید باشه اکیدش نمیفهمم من و گرفتگی بود مثال دختردار بود زندگی میکردن 100% زندگیشون بود هم چه خیلی که هم خیلی بینشون نفهمی شد و هم خیلی گپاشون میگرفتن شما هم در همونجا بودین اون وقت ها ما در همونجا بودیم یه جا زندگی میکردی که جدا جدا نه ما جدا زندگی میکردیم وای میدونیست درباره شما وای اول دا نمیدونیست بفهمیده با وقتی که من قچی گپ دارم گفتم نه مثال من دانشم اویله‌شم مثال من کودک دارم در همینجا آمدگیم هم خیلی گپ زدم و کراچی فهمید دیگه لذت نکرد بس شوی من کراچی مرا مثال که نگاه نکرد چی نکرد از من مثال اینا یک کودک دارم باید دیگه نصیب کرده باشه ان شاء الله با میشه دویمش بعدم خالی شد من اهمیت ندادم خیلی گفتم در نصیب تقدیرمون چیزی باشه که برای خیز کراچی بعد این خالی کارشون جنگ میشه و نفهمی میشه شوهر ما وایرا میزنن میتونه که سببی همین جنگ شون شدنشون فهمیدن درباره شما باشه نه دیگه چیزایی وقتی که فهمیده بود اوجه تینچ تگی بود تینچ در رفتگی بود هم شما را نگاه میکرد هم راه یا که شما بود نه مرم خیلی نگاه میکرد چند قشید اوزی دستیزوه ها سیزو دانه 3 ماه میشه با فکرم بزی اوای او زنک سوزه یا تک جسمانی سوزه فقط یک سینیک تگ چشمه وای رفتگی یا سینیک تگ چشم هم از خط پویز امو یا روز پس دو روز پس اوجه باید سوز شده هم رفت تو چی اکی سود دادوده گرده ای تو رو جالبت میگن چی میگن خالی کدگیه که مقصد مرا زد بودتا بعد یا سودش بودت یکم دکزد کن نیفتم مادام مثال زنگ میزد قطعی میزد ما یک پریمیر میگم تون یک بلوگر هستی میلستروی میگن در بین پوبلیکا یک دخترم خیلی سرش میقپه فوکشه در بالای استول میشپه و یا نشنونده نه یگون چیز مثلا سومقتی همون کار حل شده رفتک از همین خاطر میگم که این نه او نمودی کاری نیست که آدم باید 7 سال حبس کنن به خاطر که مناقشه بین اولویه ایست یک تای چشم در یک شپلوخ همیشه البته بردارم ما کار این شخص درست نمیگم کار خوب نیست کار بیزیبه لیکن все равно دایجا چیزی نیتایم خیلی اما دارم که باید دختر بلوگرم هست یک بلوگرم هست دختر خودش بعد در سالن دارم کار میکنه هم خیلی بعد همونجا نایستونگه یه مثال همون کم ترسیو که تورما میکنه تو مثال داریم چیزا بردن شده دستوش هم احکم کده در یوتیوبش هم خیلی تیک توک هم خیلی چیزا داشته دو پرتفتگه مثلا سیونکه کدن دستوش هم نروشنیک زدن هم خیلی داشته پرتفتگه همونجا خیچون باین خیچون گب میزنن که رنگی که مثلا تو تونستی نمی خیلی پستوید کردی هم خیلی گپوش هم نایستوندگی بود بعد در همون اروسا باید نخچون گرم میزنن که هم خیلی تونستی با نایستوندگی بود که انا باید به کتی نقد داشته باشه پول داشته باشه میبرولن هم خیلی گپو ده اکی مثال که ما توجیکیم پول توکه میتره میگرده هم خیلی وای کامنتاریوش نخوندگی بودم که مثال توجیکی خمونه پر همین مثال که شوهری مرا رنگی پستوید کرده گرد
اگر نه تمامی چی میخرید مثال бале итари мешавад ки ҳамун через итари мешавад ки мақсад ҳами як ози ҳами як ҳам тарак муноқишада кори мекунанд ки одама мақсад пешкаш кунанд ба турма баъд аз он тараф баъд ҳамаро ҷанг роӣ мекунанд ё ин ки ягон алтернативи дигар мақсад пешниҳод мекунанд ки хай не варианти дигар аст тай мерай ҷанг мақсад як сол пас миёи ба ҷои 7 соли маҳкам шидан што бикам хе завайрбавад мекунӣ хеле вариантҳо ҳам мешавад намедонам фақат амихе гапошо мегирифта мегуфта ки ё ки ман тия турма мекунам ё ки мешини мегуфта либо ҷанг роӣ мекунам да ҳами ду вариант ятар хай намедонам аввал будааст ин нақшаҳо аввалишон буда ин нақшашоно баъдам қамаш модан муроҷиат мекунем ки мақсад ёрдам кине ақаллан ҳамун буроя ба хотири фарзандон мисол нигоҳ кунам бале мо мекунем чӣ хе боша депорчам кинам ҳамун ссилкаи ҳамун канали ҳамун духтара мея бурое ки мая бур бинаму ана баъд рақами картаву телефон ҳамун чиз картае ки бояд даки ҷо кӯмак кунанд мардум ҳамонро баъдан фиристен ин рӯзи ҷумъаи оянда насиб боша мебурояд вай намишче ман ҳозир тоҷикистон дарем карта партаи чӣ надорам акам ҳозир через вайфай медурам ҳамин ягон вақте чӣ мекунам интернети чӣ ҳам надорам ҳамон бачи тағошка ки гап мезанад да ҳам краснодар ҳавай толка ёрдам кадисташа авай номроша қатъи номри карташ хай шумо дар роӣ мекунам мисол шумо қатъи гап занед гӯем ки ҳам хали карташа мисол ман роӣ мекунам қатъи номри телефонаш маро ки ман дар ҷо ҳозир ягон чӣ надорам айкира роӣ мекунӣ гуфта як бор дигар ай бачаи тағоиша фақат ҳавай ёрдам кадиста вай ака додар ҳеҷ чӣ надора худаш то қая бачае тамом як тай пир дора ки овардаги як тоҷикистон ба хоб майлаш сагда то рӯзи ҷумъаи ояндара иншоалло видеотон мебурояд далши аллоҳ кӯмак кунад чӣ гуфта метавонем мо май худованд нигаҳбон боша каси хайр мекунад ба даргоҳш қабул кунад амин хоб паноҳтон ба худо аллоҳ нигаҳбонтон боша хитон да ягон кӯмак шумо дар қатъи ки шуморо нигоҳ мекунанд кӯдакҳоро чӣ хел чӣ мекунед шавҳар дар уҷо маҳкам бошад хама дар хонаи падарам хонаи падарам хоб шигр ки болои сари хитон соя ҳаст хоб бале бале бародаро агар ки ин суми гуфтагии шумо ки ҳам кори адвокат мекунад ин гапае ки агар ки ба ҳамин сум ӯ озод шавад хеле ҳам кори хубае хеле ҳам кори имкониятдор аста лекин гап дар ин ҷае ки оё метавониста боша надонисташ дар ин ҷа гапае хай ҳамаш дасти аллоҳ дай майли хай паноҳтон ба худо вақтона бисёр намегирем кӯдакҳоро ҳамчӣ нашаванд мо айпаи кор монишем паноҳтон ба худо майли силкаи рӯй мекунам хоб хоб саломат бошед бале бародаро чӣ хеле ки шумо ҳолата диден ҳолат хеле ҳам ҳолати пурпечутоб ҳолати гуногун ба мисли видеоҳои криминали расследованияҳо воридшидагии ҳодиса чӣ гуфтанем дар ҷавоб бале коре ки ин мард кардагиай ҳеҷ вақт майра аправдоват намекунам ҳеҷ вақт ман намегӯям ки кори хуб кардагиай аз чӣ тарафи ҳам набоша ба хотири чӣ ба хотири оне ки натиҷа ҳар як коре ки мо мекунем ҳар як ҳаракате ки мо мекунем бояд мо пеш аз ҳамун ҳараката анҷом додан мо бояд бинем оқибати ӯра вале ки ҳар як банда имконияти пешгӯӣ кардан имконияти пешбинӣ кардан надорад лекин д ҷамъи д 4 мешава донистани оне ки д ҷамъи д 4 мешава и пешгӯӣ кардан нест т мефаҳми чизе ки ҳаст фактай ин чизи аёнай оне ки аён аст мега ҳоҷат ба баён нест ҳар як шахсе ки дар ҳаёт дилхоҳ корора мекунад бисёри ҳама ҳаракатҳои мо натиҷаҳош аллакай дар вақти содир кардани чунин ҳаракатҳо муайянай дар мо яъне ки аз ҷо париди ту медонӣ ки ё дастат ё пот мешкана агар намбриям як каса задӣ медонӣ ки тира ба ҷавобгарӣ мекашанд ва дар ин вақту замон дар чунин кишваре ки ҳоло маҳтали даманд ки як муҳоҷира ба ягон кор айбдор кунанд ва баъдан суд бикашанша то ки пешниҳодаш кунанд ки ӯ ҷанг биравад чунки дар ҷанг қувват дар кор аст аз ҳамин хотир эҳтиёт бошем бародаро маҳз шахсое ки дар муҳоҷирати федератсияи русия қарор доранд дар болои экрани шумо ссилкаҳои лозима
ва дар поён 2 видеои нави охир тамошо карданашро фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.